رستم جان چی گپ شد زنگ نزدی؟ асал ҷон, ман риш гирифтам. барои ти хидмат хушу кардистам. رفت؟ дафт шуд, рафт, дафт шуд. халос шудам, халос. من در نزد خونه‌ات ҳоз میرسم. боз чӣ мегӣ? дар ҷонам задӣ. да ҳамин ними шаб ма ба куҷо мерам? раҳм надорӣ то ҳамяи мардӣ. ҳамаи азобое ки ту мара додӣ, ман тоқат кардам. гӯшна будам, ташна будам, яке ба ҳама мегуфтам ки ман зиндагим хубай, ман хушбахтам. медонӣ ки ман ҷои рафтан надорам. як хонаи акамай ки ангам рӯи хушам наметад. барои хушбахтим шуда дар ҷанозаи падари худам нарафтам. оҳи дили ман як рӯз не як рӯз тира мегирад. бо дуои курмуш борон наборидааст. ин қасарваде ки ман дорам, як умр барои ман басар. эра оё ин ҳама дард бароям кам буд? рӯзҳои пур аз ранҷ кашидам, ятим ба воя расидам. ин ҳама талхии рӯзгор. оҳ рустам, маро сӯзондӣ. дар ҳавои сард бо тифли дар баднам аз хона пешам кардӣ. ҳатто як лаҳза ба ҳарфам гӯш надодӣ ки хабари фарзандон шуданамро бароят бирасонам. ман ба ту чӣ бадӣ кардам охир? аз ман чӣ бадӣ дидӣ? ман дар ин сардӣ ба куҷо меравам? ҳар дил ба худ роҳ дорад.
فصل خنکی یعنی زمستان در بسیاری از کشورها برای اهالیро бо қувваи барқ таъмин кардан масъулин таҷҳизотҳои интиқолдиҳандаи ҷараёнро таъмин мекунанд. Дар кишвари мо ҳам мисли дигар давлатҳои Осиё ин анъана ровиҷ масъула дар моҳи ноябр дар соати 10 шаб қати дугонат чи ба ин ҳам ҳақ надорам? надоранду боре фикр намекунанд ки таҷҳизотҳо низ вайрон мешаванд. Санги маломат ҷониби масъулин зада аз барқароршавии лимит ҳадс мезананд. ҳақиқати бебаҳс ин аст ки айни ҳол шумо дар навор мебинед. сабрина даракшо кияй Почай худа чӣ кас тайёр кунӣ? кадом шамоли хунук овард? сабрин кияй худат баромада бин. чӣ шид хоҳарҷон даи бевақтӣ гиря кардеса тинҷӣ рустам маро аз хона пеш кард. пизар хоҳарҷон шид суҳбат мекунем чӣ шид хоҳарҷон кӯнак бакам ҳеҷ не рустам айкор омад гуфт ки авқот биёр авқот шовардам авқоти назмедаш набудай дастарам шабид косара гуфт буро бирай хонаи ман вале қитта зиндагӣ намекунам сабрина ин чӣ хеле муносибате ба қати хоҳари ман нахоҳ киам оя ман дами соати шавай хона пеш кунам хоҳари ту агар хуб мебуд шавҳарро шояд хона пеш намекард. ё ман ё хоҳарат.
доруву табиб танҳо як сабаб аст, аммо шифои он дар дасти Аллоҳ аст. Ширкати шифофармо намудҳои гуногуни доруҳоеро пешниҳод месозад, ки барои баровардани риш, барои баровардани мӯи сар, барои нест кардани бӯи бадан, барои фарбеҳ шудан, барои хароб шудан, ҳамчунин барои бемории гурда ва бемориҳои мардона занона ба шумо кӯмак мекунад. аз номи канали Мehrob салом фиристед, тахфил оҷро ҳатман ба даст меоред. рақамҳо дар рӯи экран.